ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео фақат квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепул монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон. дукомнатаак квартира дар якум ошона қарор дорад. 50 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 165 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. яккомнатаак квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 27 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро бо чизи чораш сурочина фурӯхта мешавад. нархаш 240 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, наздики Султони Кабир. дукомнатаак квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 36 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 6 ошонага. нархаш 310 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Пиралсоюз. дукомнатаак квартира дар 11 ошона қарор дорад. 48 квадратный метр новостройка аст. ремонти хонаҳо 70%. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. отопление ҳам дорад. дар наздики мактаб садик дар наздикиш аст. нархаш 230 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 33 микрорайон. яккомнатаак квартира дар якум ошона қарор дорад. 29 квадратный метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. падвал ҳам дорад. дар наздики мактаб садик дар наздикиш аст.
нархаш 176,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони рӯдакӣ, секомната квартира дар сеи мошона қарор дорад. 86 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро сурохчина фурӯхта мешавад. нархаш 260,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагои соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, 46 микрорайон, секомната квартира дар сеи мошона қарор дорад. 75 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 270,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони фирдавсӣ, дукомната квартира дар 9 мошона қарор дорад. 58 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро бо чиди чораш фурӯхта мешавад. лифтам дорад. нархаш 380,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айкуҷо хона ёем, айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикро шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамаҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунен, дар видео лайк монен, видеоро падилица кунен. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. чанд қайди дастгирӣ шумо бисёр шуд, мо видеоҳоро зуд баровардан мегирем. шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. айкуҷо хона бошад, айкуҷо мошин, заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикро шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамаҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо ҳатман моро дастгирӣ кунен, дар видео лайк монен, видеоро падилица кунен. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон, видеоро падилица мекунен. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошен. аллоҳ мададгори ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.